ин ҳодиса чанд сол пеш рӯй дода буд. дар танам либоси миллӣ як бегоҳ додарчамро гирифта ҳамроҳи духтари холам ба сайру гашт баромадем. ӯ пеш ман кӯдак дар даст аз пасаш мерафтам. ба ногоҳ аз рӯ ба рӯямон 4 ҷавони тахминан 20-22 сола баромаданд ва ба ман гап партофтанд. ба суханонашон аҳамият надода ба роҳам рафтанӣ шудам, вале 2 нафарашон пеши роҳамро доштанду 2 тои дигараш зуд аз пуштам гузашта дастонамро маҳкам доштанд. бовар кунед, аз тарси зиёд қариб монда буд ки дилкаф шавам. бо тамоми овоз падарналатҳои бетарбия маро сар диҳед гӯён чунон баланд дод гуфтам ки хаёлам замину замон ба ларза даромад. ҷавонони авбош рӯ ба гурез ниҳоданд, вале маро чунон ваҳшат зер карда буд ки қариб монда буд кӯдак аз дастам афтад. духтари холам баргашта давида омад чӣ шуд гуфта, аммо гуфта натавонистам. қариб ним соат зор гирья кардам. ин қисса аз саргузаштҳои ниҳонии занону духтарон буд. мутаассифона чунин ҳодисаҳо дар ҳаёти занону духтарон зиёд рӯй медиҳанд. зӯроварӣ монеи пешравии бонувон дар ҷодаҳои гуногуни зиндагӣ гашта ба занҳо, оилаҳо ва ҷомеа таъсири манфии равонӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодӣ мерасонад. пас биёед дар якҷоягӣ бар зидди хушунат алайҳи занону духтарон дар ҷойи кор, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва оила мубориза бурда ин падидаи номатлубро решакан намоем.